салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. Бародарон, умедворам ки сеҳати саломат ҳастед. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. Умедворам ки сеҳати саломат ҳастед. Бародарони азиз, мухлисони меҳрубон, ба шумо имрӯз як чиза нақл мекунем ки ҳамаи шумода шояд маъқул шавад, шояд маъқул нашавад. Бародарон, аз шумо як дастгирӣ мехоҳам ки ҳамаи одамое ки дар канали ма подписатсия нестен, подписатсия кунед. Колокольчик хати ман як озмуни мегзаронам, озмуни бепул ва шуморо масалан айрӯи комментариятон ман шумода масалан мукофот медам. Барои дар ҳамин озмун иштирок кардан чӣ кор бояд кард? Якум дар канал лайк мемонӣ, илми видеода лайк мемонӣ, комментарий хуб менависӣ ва дар канал ҳатман обуна мешӣ. Ҳамин видеоро дар имо, ватсап, одноклассник, чӣ сайтҳои канали интернетӣ дорӣ, поделиться мекунӣ ки ҷурӯҳои ту, рафиқҳои ту дар ҳамаи канали ма подписатсия кунанд. ҳамаи канали ма 5000 подписчик шавад. Ман як озмуни бепул сар метавам ва аз рӯи комментарий шумода мукофот метавам. Яъне каме ҳам боша ман ёрдам мекунам, ба шарте ки ҳамаи канали мара шумо 5000 подписчик кунед. барои и масалан аз шумо ҳеч намеравад, фақат як дастгирӣ мекунед. як бор дига мегӯям ки ҳамин видеоро поделит мекунем, имо, ватсап, рафиқотон роӣ мекунед, хоҳиш мекунед, илтимос мекунед ёки по-братски мегӯед. ҳамин канали мара 5000 подписчик кунед. ман як озмун сар метавам, озмуни бепул ва аз рӯи комментария мукофот метавам дар шахсоне ки муҳтоҷанд, масалан камбизоатанд. ҳаминоро ман ёрдам мекунам аз шоти худам. фақат аз шумо мехоҳам ки ҳамаи канали мара 5000 подписчик кунед. ҳозиражда канали ма 4648 подписчик дорад. ба қарибӣ бояд 5000 шавад, аммо агар ба ёрдами шумо як ҳаракат кунед, ҳамаи канали ма 5000 подписчик мешавад ва ман озмуни бепули худам сар метавам. дуюм мавзӯъ ин ки агар ӯ шахсоне ки каналҳои монетизатсия мефурад, бемонетизатсия мефурад, ин гуна каналҳо дорем. ҳама каналҳоро арзон кардагем. рақамҳои рӯи экрана занг бизанем, суҳбат мекунем, муомила мекунем ва каналро бигирен ва шуморо дар сомонаи ютуб пешравитона сар кунем. яъне дар ютуб мешавад популяр мешавӣ, ҳунари худро нишон будӣ, аз ютуб сум кор кунӣ, бизнеста калон кунӣ. масалан мошин фурӯшӣ дорӣ, хони фурӯшӣ дорӣ, замини фурӯшӣ дорӣ, метавонӣ ки дар ҳамаи каналҳо видео карда ва кори худро пеш бибарӣ. барои ин чӣ бояд кард? рақамҳои рӯи экрана занг мезанӣ. мо каналҳои ай 100 подписчика то 80000 подписчикаро дорем. мегирӣ ва кору фаъолията сар мекунӣ. агар буфората канали монетизатсия ҳастай, отдельно каналҳои монетизатсия. агар буфората ки канали бемонетизатсия, камтар нархошон арзон, и хеле каналҳорам ҳастай. метавонӣ ки канали подписчикаш калон бемонетизатсия бухари арзон, ҳастай ки подписчикаш майда, баланд, паст, фарвандора монетизатсия хати. яъне канал прямой эфир дора, сабшесва дора, пин код дора, монетизатсия дора, налогаш пур кардагай, фақат мо туда оформ мекунем, метем тамом духетаб защиташ хати ки канала ай даст надаза, картата ҳатто мечаспонем, тамом налогат пур кардагай, фақат видео мепартавӣ ва аз ютуб сум кор мекунӣ. барои ҳамо агар ки желание дошта бошен, яъне чӣ мегӯям, агар дар дилат дошта бошӣ ки бигӯӣ ки орзу ҳавас дошта бошӣ ки аз таҳти дил ютуба пеш мебарам, як гап мешавад. агар бигӯӣ ки не, я месанҷам, хай санҷиданам ҳеҷ гап не, метавонӣ месанҷӣ. мефората агар қызиқи дод давом мекунӣ, қызиқи надод каналта ё дар фурӯш мемонӣ, ё ки мо худмон бо рекламаш мекунем, мефурӯшемаш меравад. попытка не пытка ба гуфти урусо. чӣ кор мекунӣ? канала мегирӣ, месанҷӣ, ҳаракат мекунӣ, сара дар санг мезанӣ, видео монтаж любой кор мекунӣ ки канал пеш биравад. рекламаш мекунӣ. ай даст омад, наёмад, агар корот бисёр боша, мефурӯшиш меравад канал. бо любое время ки форид мо ҳамиҷем, бо любой хел канал гирифта метем та
бо мегири пешравӣ мекунӣ. Нафора дар канала Абрадаем мо як видеош мекунем дар бораш бо мефурӯшиш як казгада мерава. Агар нафорат худат видео мекунӣ, худат мефурӯшӣ мерава. ҳозир канала масалан арзон шудага мехаранд дастат мерава одамои ки дар кора. Хеле не ки монетизасияра киштиян, монетизасия накиштиян. Масалан санксия кардагиян пул кор намекунад, не бародаро. И хеле гапа айсатон, яъни мо монем каналои мо сум кор мекунам. Лично канали ма сум кор мекунам. Монетизасияш хати иҷа VPN гуфтани гап аста, ба VPN ам тамошо мекунам ё ки ай Россия берун ам тамошо мекунам ку дӯстӣ кунем одамои Европа хати ай Россия берун, ай Тоҷикистон берун хати дӯстӣ кунем, комментария нависа кунем, ҳамоё медурем видеои тира тамошо мекунанд. Агар лафстам ки нафаҳмад тамошош мекунанд ки масалан каналада пешравӣ шавад. Масалан мардуми бахил нестай, инам ма лично комментариёи маро пирокӣ кунем. Арабистон хати менависанд, ҳарфои англисӣ хати менависанд, ҳиндустони хати менависанд, хитоира хати менависанд. Инами Европа да ҳамхеле кам подписчико дорум ки ай Европа менависанд. Айваё ки нависондан бидоне ки дуромад реклама дод каналите, яъне монетизасия ту кор кард. И хеле не ки монетизасияра санксия кардиан киштан, ана не дига кор намекунӣ, хеле гап нест дӯстони азиз. Иҷа ҳаракат аз худат мекунад. Агар ки ҳаракат кунӣ як гап мешнавад. Бародаро видеоро дароз намекунем. Кадоми видеои мо да маъқул шуда боша, лайка бизанем, гапо ҳамо гапо. Я ҳаракат мекунем, видеоро падилит мекунем, инами видеоро лайк бигира, подписчикош 5000 шава, мо озмуни бепула сар метем бародар. Бо хи худованд ҳаматон габон боша, лайка мешиқем ва суханои маро фаромӯш намекунем. Агар кадоми фаромӯш кард, видеоро айсар тамошо кунам, мефаҳмам ки дар бораи озмун чӣ гуфтагим. Ба пеш.